Иҷлосияи 16-уми Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон оғози ба сулҳу салоҳ расидан ва сарманшаи давлатсозии навини мо тоҷикон мебошад. Баъди баргузории маҳз ин иҷлосияи тақдирсоз истиқлолияти давлатӣ расман мақом пайдо карда, халқи тоҷик ба шоҳроҳи рушди ҳамаҷониба ворид шуд. Дар таърихи навини Тоҷикистон рӯзи истиқлолияти давлатӣ ва иҷлосияи тақдирсози 16-уми Шӯрои Олӣ арзишмандтарин рӯйдод мебошанд, зеро тамоми дастоварду комёбиҳо ва пешрафту тараққиёти замони истиқлолият маҳз ба ҳамин воқеаи таърихӣ марбут аст ва аз он ҳама сарчашма мегирад. Бо гузашти солҳо ҳар қадар мо аз ин воқеаҳо дур мешавем, аҳамияти таърихии онҳо зиёд мешаванд. Воқеан роҳи интихобкардаи мо роҳи бехато ва роҳи наҷот буд. Аз суханронии аввалини он маълум гардид, ки дар воқеъ ба арсаи таърих як шахси боҷасорат ворид шудааст. Аз ин ҷиҳат имрӯз низоми идоракунии президентиро тамоми сокинони кишварамон ҳамчун кафолати рушди босуботи ҷомеа эътироф мекунанд. Иҷлосияи 16-ум тавонист, ки як қарорҳои мантиқан зарурии таърихиро қабул кунад ва он ба манфиати ҷомеа шуд. Ин иди миллии мост, чунки дар ин рӯз халқи тоҷик зери роҳбарии Эмомалӣ Раҳмон тавонист ояндаи худро бо дасти худ созад. Дар иҷлосияи 16-уми Шӯрои Олӣ қонунҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи парчами давлатии Тоҷикистон, дар хусуси тасдиқи низомномаи нишони давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон қабул гардиданд ва фаъолияти Эмомалӣ Раҳмон ба ҳайси раҳбари мақоми олии қонунгузории кишвар ва раёсати олии мамлакат қонунӣ гардид. Воқеан парчам ва нишон арзишмандтарин бозёфти ин иҷлосия мебошанд, ки дар саодати миллати тоҷик нақши муассир доранд. Дар ин 25 сол, як чоряк асре, ки аз он иҷлосия гузаштааст, маълум шуд, ки иҷлосия дар воқеъ роҳи воқеӣ, роҳи таърихӣ халқро муайян карда тавонист ва дар ҳамин иҷлосия дар қатори масъалаҳои хеле муҳим ин масъалаи баргардонани муҳоҷирони иҷборӣ буд, гурезагон буд, ин масъалаи таздиқи рамзҳои давлатӣ буд, ки бисёр саривақтӣ буд. Дар ин бора мубоҳиса ҳам шуд, ба ҳамагон маълум аст, вале ҳамун донишу он фаҳмиши худододи тоҷик, ки асрҳои аср дар он мондааст, ба ҳамин рамзҳоро таздиқ кардан овард. Қадами хеле муҳиме, ки дар ин иҷлосия гузошта шуд, пеш аз ҳама ба низом даровардани низоми идоракунии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва ба вуҷуд овардани хатти ягонаи фикрии мафкуравӣ дар бораи чигунагии дар амал татбиқ намудани низоми идоракунии сиёсии Ҷумҳурии Тоҷикистон буд, ки ин яке аз масъалаҳое буд, ки масъалаи хеле бунёдӣ барои роҳи ҳалли масъалаҳои дигар ба шумор мерафт, ки дар саргаҳи он маҳз сарвари давлатамон қарор доштанд ва иброз намуданд, ки Тоҷикистон пеш аз ҳама ҷонибдори эъмори давлати демократӣ, ҳуқуқбунёд ва дунявӣ аст. Маҳз ҳамин андеша тавонист, ки як хатти хеле муносиб ва ягонаи мафкуравиро дар андешаи тамоми тоҷикистониён ҷо диҳад ва Тоҷикистонро дар назди оламиён яке аз кишварҳое, ки мебаъд метавонад барои дар амал татбиқ намудани арзишҳои умумибашарӣ ва башардӯстона нишон диҳад, хизмат намуд. Иҷлосияи 16-уми Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчунин роҳи наверо барои қабули Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон боз намуд. Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон бо эътирофу сабти соҳибихтиёрии мардуми Тоҷикистон шурӯъ шуд. Муқаддимаи Конститутсия бо суханони «Мо, халқи Тоҷикистон, ҳамин Конститутсияро қабул ва эълон менамоем» оғоз ёфт. Мувофиқи ин ҳидояти Конститутсия, халқи Тоҷикистон бо назардошти воқеияти таърихӣ сарнавишти худро муайян кард ва давлатдории худро тақвият бахшид. Ин матлаб дар моддаи 6 Конститутсия хусусияти меъёрӣ касб намуда, халқ ба сифати баёнгари соҳибихтиёрӣ ва сарчашмаи ягонаи ҳокимияти давлатӣ эътироф шудааст. Аслан заминаҳои конститутсионии Тоҷикистони соҳибистиқлол, ки маҳз дар иҷлосияи 16-уми Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон эҳё гардид, дар ин 25 сол чӣ самараҳои беназиру бебадал ба бор овард? Воқеан, иҷлосияи 16-уми Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон нишон дод, ки дар Тоҷикистон бо роҳбарии Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон Шӯрои Олӣ фаъолияти пурсамари барои рушди давлатдорӣ ва қонунгузорӣ гузоштаанд. Аз ҷумла дар ин иҷлосия як қатор санадҳое қабул гардиданд, ки онҳо тавонистанд минбаъд барои рушди конститутсионии кишвар заминаи устувор гузоранд. Аз ҷумла ворид намудани тағйири иловаҳо ба қарори Шӯрои Олӣ дар бораи таъсиси гурӯҳи корӣ ва тасдиқи роҳбари гурӯҳ боиси он гардид, ки дар муҳлати хеле ҳам кӯтоҳ, 6 ноябри соли 1994, Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ба тариқи раъйпурсии умумихалқӣ қабул гардад ва асосҳои сохтори конститутсионӣ, вазъи ҳуқуқи инсон ва шаҳрванд, ҳолати ҳуқуқи мақомотҳои давлатиро муқаррар созад. Ба вақти миллати шарафманди тоҷик ба ҳайси раиси Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар маҳз ҳамин иҷлосия фарзанди фарзонаи миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон интихоб кардиданд, ки ин заруриятро ба хубӣ ва хеле хиратмандона дарк намуданд ва дар қатори ҳалли масъалаҳои сирф ҷанбаи сиёсӣ дошта, аз ҷумла раҳоии мамлакат аз ҷанги шаҳрвандӣ, аз наҷоти мамлакат аз вартаи ҳалокат, як силсила масъалаҳоеро роҳандозӣ ва тарҳрезӣ карданд, ки ҷанбаи ҳуқуқӣ доштанд. Яке аз нахустин ифодаҳое, ки аз ҷониби Пешвои муаззами миллат садо доданд, ҳамин буд, ки шахсан банда ҷонибдори давлати демократӣ, ҳуқуқбунёд ва дунявӣ ҳастам ва маҳз ҳамин арзишҳо ба ҳайси арзишҳои бунёдӣ минбаъд дар Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон таҳкими худро дарёфтанд. Бо гузашти вақт бори дигар мо итминони комил пайдо кардем, ки роҳи дурусти давлатдориро интихоб намудем ва вазъи кунунии низоми давлатдории мамлакат, низоми қонунгузорӣ, низоми муташаккилона ва мукаммали ҳуқуқӣ бозгӯи он аст, ки воқеан роҳи интихобкардаи мо роҳи бехато ва роҳи наҷот буд. Конститутсияи Тоҷикистон аввалин маротиба мафҳуми таркибии халқро муайян намуда, тасарруфи ҳокимияти давлатиро аз ҷониби ҳизбу созмон, гурӯҳе ва ё фарде манъ кард. Дар иҷлосияи тақдирсоз дар маҷмӯъ 74 санади ҳуқуқӣ, аз ҷумла 15 қонун, 52 қарор, 6 фармон ва як изҳорот қабул гардид, ки нақши онҳо барои ба эътидол овардани вазъи сиёсии кишвар дар он солҳо хеле бузург буд. Дар тӯли 25 соли баъди иҷлосияи 16-уми Шӯрои Олӣ ба тадриҷ беш аз 350 қонуни мукаммал қабул ва мавриди амал қарор дода шуд. Имрӯз саволҳо пеш меянд, ки барои чӣ дар водии Вахш ҷанги шаҳрвандӣ аланга гирифт ва барои чӣ дар Душанбе. Ман гумон мекунам, ки ҳамун дар водии Вахш, ки муҳоҷирон буданд, насли якум ва насли дуюми муҳоҷирон зиндагӣ мекарданд. Азбаски дар мо худшиносии миллӣ ниҳоят паст буд, ҳамун Насли дуюм худашонро аз ҳамун ҷое эҳсос мекарданд, ки аз ҷои тавлидгоҳашон, аз ҳамун маҳалли худашон, аз ноҳияи худашон. Ва барои маҳаллӣ шудан бояд се насл гузарад. Таърих ҳамин хел аст. Насли сеюм худашро таҳҷоӣ эҳсос мекунад. Дар водии Вахш насли сеюм ҳанӯз набуд ва акнун тифлакон нав пайдо шуда буданд ва маҳз ҳамун маҳалгароӣ дар он ҷо авҷ гирифт. Пайрезии сулҳи деринтизори тоҷикон аз иҷлосаи 16-уми Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон аз оғози ибтидо мегирад, ки роҳбари тоза интихоби Тоҷикистон дар ин анҷуман бо қатъият ва имону эътиқоди комил гуфта буданд: Ман қасам ёд мекунам, ки тамоми донишу таҷрибаамро барои дар ҳар хона ва ҳар оила барқарор шудани сулҳ равона карда, барои гулгулшукуфии ватани азизам садоқатмандона меҳнат мекунам. Вазъият ҳамин хел шуда буд, ки ҳар кас баромад мекард, масъалагузорӣ мекард ва роҳҳоро гӯё муайян мекард, вале ҳамин хел буд, ки мегуфтанд, ҳар кас аз мантиқи баромади онҳо бармеомад, ки ба мо одами аввала диҳед. Ягон кас розӣ намешуд, ки ин вазифаи аввалдараҷаро қабул кунад. Ва ҳамин хел мазмун буд, ки ба мо одами якума диҳед, он корро мо ҳамроҳ иҷро карда метавонем. Бо ҳамун тақозои тақдир, одами якум, шахсияти якум, ки бояд ҳамун роҳи ба зимма мегирифт ҳамаи ҳалли ин мушкилоте, ки дар Тоҷикистон ба амал омада буд, ин шахсият ва имрӯз албатта бо унвони Пешвои миллат, ки ин воқеист, ин ҳақиқист, он кас сазоворанд. Ино он хизмате ҳастанд, ки ин Пешвои миллат нишон дода тавонист. Ҳама нафароне, ки он ҷо ширкат варзиданд, аз ҷониби Пешвои миллат танҳо ҳидоятҳо ҷиҳати дур шудан аз ҷанги шаҳрвандӣ, бародар будан бо ҳамдигар ва мин баъд тарбия намудани насли барои ватану давлат устувору аз нигоҳи ҳуқуқӣ ба мафкураи баланди ҳуқуқӣ дошта мебошад. Ва яке аз масъалаҳои муҳими ҳамин иҷлосия ҳамин буд, ки акнун раиси Шӯрои Олӣ интихоб шуда, масъалаи аввале, ки гузошт, қасам ёд кард, ки то як тоҷик дар берун аз марз бошад, ман худамро ором ҳис карда наметавонам. Ин бисёр муҳим буд дар ҳамон давра, барои он ки оное, ки гурехта рафта буданд, кам боварӣ доштанд ва онҳоро бовар кунондан дар кор буд. Ва бубинед, ки он қадар сафарҳои президент, он қадар вохӯриҳо фаҳмода тавонистанд бо самимияти том, ки эй мардум, ватани мо унҷа аст, баргардед, ва инҳоро баргардонанд. Яъне сулҳу салоҳ дар Тоҷикистон оғоз шуду мустаҳкам шуд ва имрӯз мо меваҳои ин сулҳу салоҳро мечашем. Маҳз ҳамин иҷлосияи 16-уми Шӯрои Олӣ буд, ки Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ ҳамчун субъекти хоҷагидорӣ муаррифӣ гардид ва барои узвияти давлати мо дар Созмони Милали Муттаҳид замина гузошт. Иҷлосияи 16-ум Тоҷикистонро аз сепаратизм, аз парокандашавӣ, аз ҷудоихоҳӣ раҳонид ва он ҳамчун як давлати соҳибистиқлол эътироф шуд. Котиби генералии Созмони Милали Муттаҳид Кофи Аннан ҳамон вақт гуфта буд: «Тоҷикон намунаи беназири сулҳофариро барои мамлакатҳои дигар ба армуғон оварданд». Пешвои миллати мо Эмомалӣ Раҳмон ба ҷаҳониён собит намуд, ки масъалаҳои мушкилтаринро низ бо роҳи сулҳу субот метавон ҳал кард. Сиёсати хирадмандонаи сарвари давлат назми ҷомеаро ба вуҷуд оварда, мардумро ба ояндаи дурахшон бовар кунонид. Ба ҳар коре, ки ҳиммат баста гардад, агар хоре бувад, гулдаста гардад. Нақши дигари иҷлосияи 16-уми Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон пеш аз ҳама бояд таъкид кард, ки барои ба вуҷуд овардани як фазои ором дар минтақа хизмат намуд, зеро агар ки маҳз ин иҷлосия ба ин иқдом намегирифт ва барои ҳалли муноқишаи дохилӣ, ки дар Ҷумҳурии Тоҷикистон бар асари кӯшишҳои берунӣ ва бо дастгирии баъзе аз қувваҳои дохилӣ сурат гирифта буд, агар ки ин амал дар амал татбиқ намешуд, эҳтимоли паҳн гардидани ин хатар ба кишварҳои дигари ҳамсоя ва ҳамҷавори мо низ аз эҳтимол дур набуд. Ва бинобар ҳамин ҳам кишварҳои ҳамҷавори мо ҳам аксари онҳо тавонистанд, ки моҳияти ин масъалаҳоро дарк кунанд ва бинобар ҳамин ҳам ҷонибдориашонро аз қарорҳо ва санадҳое, ки дар иҷлосаи 16-уми Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон қабул шуд, баён намуда буданд. Ва имрӯз низ бо гузашти чандин даҳсолаҳо мо бори дигар бо назари нави таърихӣ, вақте ки ба ин санадҳо ва моҳияти онҳо назар меандозем, ба дурустии роҳи интихоб кардаи ин иҷлосаи сарнавиштсоз воқеан ҳам дар таърихи Ҷумҳурии Тоҷикистон боварӣ зиёд ҳосил мекунем. Ва аз ҳама муҳимаш ин як зираку заковатии Пешвои миллат, ки масъалаи аввалин дараҷаро аз масъалаҳои баъдан, яъне, ҷудо карда медонад, ки кадом масъаларо ба мақсади ба даст овардани масъалаи муҳими рӯзмарра аз баъзе масъалаҳои дигар, мисол мегирем, муваққатан даст мекашад ва баъзе он мухолифине, ки ваъдаҳои худро иҷро намекарданд, яъне муваққатан гузаштҳое карданд ба хотири халқ, барои хотири оломии халқ, яъне ин гузаштҳоро ҳам карданд, вале баъдан тавонистанд, ки миллати худро, ҷомеаи Тоҷикистонро ба як ҷомеаи ором, созанда, ки аз он ҳар як тоҷикистонӣ фарқ мекунад, расонанд. Ва албатта вазифаи мо, вазифаи вақте ки мо мегӯем, ки худогоҳӣ чист, худогоҳӣ чист, ин рафтори мо, ин кирдори мо, ин меҳнати мо, ин рафтори мо, ки дар ҳамон дар ҷои амале, ки ягон кас моро назорат намекунад, ҳар як камбудии давлати мо, миллати мо бояд ба мо як таъсир расонад, ки мо пеши роҳи ҳамин камбудиҳоро гирем. Яъне фақат дар он вақт мо гуфта метавонем, ки мо пайравони Пешвои миллат ҳастем. Бо сипарӣ шудани чоряк аср аз лаҳзаи баргузории иҷлосияи 16-уми Шӯрои Олӣ, халқи шарафманди тоҷик бори дигар боварии комил ҳосил намуд, ки ин ҷаласа воқеан ҷаласаи сарнавиштсоз буд, зеро сарнавишти миллати кӯҳанбунёд, вале дар он марҳилаи ҳассос ба гирдоби ҷанги шаҳрвандӣ кашидашударо чун давлати соҳибихтиёр, демократӣ, ҳуқуқбунёд, дунявӣ ва ягона оқилона тарҳрезӣ намуд. Дар он лаҳзаҳои хеле ҳассос ва мураккаби сиёсӣ муайян намудани роҳи дурусти давлатдорӣ, интихоби низоми мувофиқи ҳуқуқӣ ва дар заминаи он ташаккули низоми қонунгузорӣ воқеан аз ҷумлаи масъалаҳои мураккаб ва ҳассос арзёбӣ мешуданд. Он дастовардҳое, ки Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин рӯз ба онҳо муваффақ шудааст, пеш аз ҳама аз роҳи дурусти интихоби шакли идораи мамлакат, сохти давлатӣ ва арзишҳои бунёдии конститутсионӣ буданд. Сулҳу субот, осоиштагӣ, дастовардҳои бениҳоят зиёд дар соҳаҳои гуногуни ҳаёти ҷамъиятӣ пеш аз ҳама давоми мантиқии ҳамон сиёсати хирадмандона ва ҳикматомези Пешвои муаззами миллат буданд, ки ҳанӯз дар иҷлосияи 16-уми Шӯрои Олӣ арза доштанд. Аз нуқтаи назари таҳлилӣ ва муҳимияти масъала, иҷлосияи 16-уми Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар дили ҳар як фарди ватандӯсту худогоҳи тоҷикистонӣ ҳамчун як рӯзи ид ҷо дорад. Халқи тоҷик дар тӯли асрҳои чанд ҳазорсолаи худ бисёр воқеаҳои тақдирсозу тақдирсӯзро дидааст, шаҳди давлатдорию заҳри бедавлатиро чашидааст ва бо тақозои таъриху тақдир дар ибтидои асри 20 имконияти ба зинаи аввали эҳёи давлатдорӣ расиданро доштааст. Рӯзи президентро эълон кардан дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои ҳар як фарди тоҷик ин муқаддастарин рӯз аст. Барои чӣ? Ба хотири он ки тоҷик ва ҷомеаи тоҷик имконияти интихоб кардани роҳбари худро дар шароити озоди райпурсии пинҳонӣ дорад. На ҳар як миллату халқ дар кураи замин ба ин зинаи таърихӣ сазовор шудааст. Ина фаҳмидан дар кор, ки дар кураи замин ҳукуматҳои мутлақ ҳам вуҷуд доранд, шоҳон доранд, амирон доранд, лекин мақоми президентӣ аз ҳама гуна шоҳу амиру хону беку дигару королу император болотар месад, зери онро халқ қабул мекунад. На ҳамаи зиёӣ фарқ мекунанд. Президенти мо ин муқаддастарин сухан барои ҳар як миллат аст ва ба ин мақом пешвои арзандарин фарзанди баруманди халқи тоҷик Эмомалӣ Раҳмон сазовор ҳаст. Мин баъд ҳам ки интихоботҳо сурат гирифтанд, воқеан ҳам маҳз бо пайравӣ аз анъанае ки дар ин иҷлосия поягузорӣ шуда буд, дар доираи ҳуқуқӣ баргузор мегардиданд ва ҳама вақт мардум бо истифода аз ҳуқуқҳои худашон тавонистанд ба тариқи ошкоро қонунӣ дар фазои босуботи сиёсӣ сарвари сиёсӣ барои худашон муносибро ва эътимодбахшро интихоб намоянд ва ин анъана дар тарзи низоми идоракунии Ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз хеле пойҳои мустаҳкамро ба худ касб кардааст. Маҳз бо шарофати ин иҷлосия, ки абармарди сиёсати сатҳи ҷаҳонӣ ба бахти миллати тоҷик раиси Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон интихоб шуданд ва имрӯз мо 16 ноябрро ҳамчун рӯзи президент қайд мекунем ва шумо ҳамчун як ҷавони соҳибназари тоҷик анамин моҳияти анаминро чӣ гуна дарк кардед? Барои ҳар як ҷавон ҷиҳати пешбурди фаъолият, умуман зиндагӣ намудан, ҳама вақт нафаре лозим аст, ки он бояд идеал бошад ва дар заминаи гуфтори ӯ, рафтори ӯ фаъолияти минбаъдаи худро муайян кунаду барои ҷомеа хизмат намуданро ёд гирад. Ва воқеан тамоми ҷавонони Тоҷикистон имрӯз, вақте ки мувофиқи қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи рӯзҳои ид 16 ноябр рӯзи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистонро таҷлил мекунанд, аз он ифтихор менамоянд, ки воқеан давлати тоҷик роҳбареро барои мо овардааст, идора мекунад, ки мо аз он ифтихор дорем. Кӯшиш менамоем ба монанди он сухан намоем, кӯшиш менамоем дар ҷомеа барои халқу миллат ба монанди он хизмат кунем. Рӯзи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ин иди миллии мост, чунки дар ин рӯз халқи тоҷик зери роҳбарии Эмомалӣ Раҳмон тавонист ояндаи худро бо дасти худ созад, тавонист мардуми худро муттаҳид кунад ва ин муттаҳидӣ барои ҷавонон як равнақи рушду субот аст. Ин муттаҳидӣ аз Эмомалӣ Раҳмон сарчашма мегирад ва барои ҳар як ҷавон рӯзи ифтихор аст, ки мо аз давлатдории миллии худ дур нашудем, тавонистем, ки давлати худро соҳибихтиёру ҳуқуқбунёду дунявӣ муаррифӣ созем. Аз ин рӯ рӯзи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон барои таъмини ҳуқуқҳои ҳар як ҷавон ҳам дар ҷанбаи сиёсат ва ҳам дар ҷанбаи фарҳанг як имконияти устувор аст. Ҳар ҷавоне, ки имрӯзро ҷашн мегирад, дар ҳиссиёти вай хусусиятҳои баланди ватандӯстӣ бедор мегардад. Ҳар ҷавоне, ки ин рӯзро ҷашн мегирад, кӯшиш менамояд вориди муносибатҳои сиёсӣ бо мақсади устувор нигоҳ доштани сулҳу ваҳдат, умуман давлатдории миллии тоҷик бошад. Ҳар сол истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки заминаи расмигардонии иҷлосияи 16-уми тақдирсоз мебошад, дар фазои орому мутантан сурат мегирад. Ҳама пешрафту нумӯи давлати феълии тоҷикон аз файзу баракати иҷлосияи 16-уми Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон сарчашма мегирад, зеро маҳз ҳамин иҷлосия чун субҳи босафо шоми тори миллатро барҳам зада, ба хушбахтии мардум заминаи мусоид фароҳам овард. Ва бори дигар сокинони манотиқи гуногуни кишварро ба дурандешиву бунёдкорӣ ҳидоят намуд. Собит шуд, ки ҳамаи корҳо ба ният аст, чун шиори азалиямон пиндори нек, гуфтори нек, рафтори нек, нияти пешвои мо, мароми пешвои мо нек буд, ки ҳама ба некӣ анҷомид. Ӯ мисли як ситораи бахт, як рӯшноии фараҳбахш аз миёни мушкилию монеаҳо, торикию зулмот на танҳо солим гузаштанд, балки бо ғами халқ, фикри мардум ва умиди наҷоти миллат шарик шуда, аз рӯҳи пурфутӯҳи ниёгони миллат рӯҳу тавон гирифта, мисли хуршед зимистони қаҳратуни миллатро чун баҳори сарсабз гарму файзрез гардониданд. Асъори миллӣ, густариши робитаҳои иқтисодиву иҷтимоӣ, роҳандозии ислоҳот дар соҳаҳои муҳимтарини ҳаёти халқ, таъсиси чандин мактабҳои олӣ ва муассисаҳои азим ва амсоли инҳо низ дар заминаи истиқлолият ба мамлакати мо муяссар гардида, чеҳраи фарҳангии миллатро равшантар намуд ва ҷилои тоза бахшид. Зеро маҳз ҳамаи шукӯҳу шаҳомат ва ҷилою ҷалоли давлатдории мо аз ҳамин иҷлосия сарчашма гирифтааст. Чун имрӯз он ҳама давраҳои вазнин паси сар шуданду ба ҳукми таърих даромаданд, бо ифтихор метавон гуфт, ки халқи тоҷик таҳти сарварии фарзанди бузургаш, пешвои тоҷикони ҷаҳон, сармеъмори сулҳ Эмомалӣ Раҳмон дар шоҳроҳи созандагию бунёдкорӣ устуворона равонаанд. Дар татбиқи нақшаҳои муайяннамудаи иҷлосияи 16-уми Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон қадамҳои устувор баҳри пешрафту тараққиёти Тоҷикистони азиз мегузорем. Дар ҷумҳурӣ раванди бунёдкорӣ эҳё гардида, сохтмонҳои азими аср ба монанди роҳҳои мошингард, нақбҳо, нерӯгоҳҳои обӣ барқӣ, хатҳои баландшиддати интиқоли нерӯи барқ, барқарор намудани садҳо пулҳо, бунёди садҳо муассисаҳои таълимиву фарҳангӣ ва иҷтимоӣ, тақсими заминҳои наздиҳавлигӣ барои беҳтар кардани шароити иҷтимоии шаҳрвандон, корам сохтани заминҳои нав ва нақшаҳои аз бунбасти коммуникатсионӣ баровардани Тоҷикистон далели бунёдкориву созандагиҳои ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва халқи тоҷик аст, ки маҳз аз иҷлосияи 16-уми Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон манша гирифтааст. Иҷлосияи 16-уми Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки аз санаи 16 ноябр то 2 декабри соли 1992 дар қасри арбоби хоҷагӣ ба номи Саидхоҷа Урунхоҷаев баргузор гардида буд, воқеан иҷлосияи таърихӣ буд, боиси ифтихори ҳар шахси ватандӯсту худогоҳ ва ниҳоят миллати тоҷик мебошад. Зеро замоне ки ин иҷлосия баргузор мешуд, бисёр замони вазнин ва ҳассос буд. Дар натиҷаи баҳсу муҳокимаҳои зиёд ва суханрониҳои Эмомалӣ Раҳмон, ки он вақт ҳамагӣ 40 сол доштанду дар миёни раҳбарони сартосарии ҷаҳон ҷавонтарин чеҳраи сиёсӣ аввал буданд, ба тарафдории ӯ 186 нафар овоз дода, ӯро ба мақоми раиси Шӯрои Олӣ интихоб намуданд. Раиси тозаинтихоби ҷавону кордони Шӯрои Олӣ бо боварӣ гуфтанд, ки ман ба Тоҷикистон сулҳ меоварам. Чунин эътимод, чунин намунаи ташаббускориву нерӯи ҷавонӣ миллатро муттаҳид, бедор ва тавоно гардонид. Қабул шудани Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат аз ҷониби Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷонибдорӣ гардидани он аз тарафи Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон бахусус ҷавонони давлати соҳибистиқлолро хеле хушнуд гардонид. Зеро воқеан дар ин рӯзгор, ки ҳар лаҳзае бозингарони ҷаҳонӣ бозии тозаи сиёсӣ эҷод мекунанд, Мардуми тоҷик ба Пешвои миллат ниёз доранд, то дар атрофи ӯ муттаҳид шуда, аз тӯфонҳои пурталотуми давру замон эмин бошанду солим гузаранд. Воқеан, қабули санадҳои мушаххаси танзимкунанда, ки онҳо самтҳои гуногунро фаро мегиранд, боиси он гардиданд, ки Тоҷикистон ба ваҳдати миллӣ расад, сулҳу суботи устуворро барқарор созад ва барои рушди ҳуқуқҳои иқтисодӣ, иҷтимоӣ, сиёсӣ, фарҳангии шаҳрвандони худ заминаҳои конститутсиониро ба вуҷуд биёрад. Дар ин иҷлосия Пешвои миллат ҳангоми таъсиси гурӯҳи корӣ оид ба омода намудани лоиҳаи конститутсия баромад намуда, ба аҳли иштирокчиён баён карданд, ки имрӯз бояд дар Тоҷикистон заминаҳои ҳуқуқии давлатдорӣ устувор гарданд ва ҳамаи он санадҳое, ки мо қабул менамоем, онҳо бояд ба санадҳои байналмилалӣ мутобиқ бошанд, ва пешниҳод намуданд, ки дар ҳолати таҳия намудани Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон бояд мутахассисони сатҳи байналмилалӣ ҷалб шаванд. Ва аз он лаҳзаҳо оғоз карда, гурӯҳи корӣ ба омода намудани конститутсия оғоз кард, аз мутахассисони сатҳи байналмилалӣ истифода бурд. Маҳз бо дастгирии Пешвои миллат Эмомалӣ Раҳмон саҳифаи тозае дар таърихи навин боз шудааст, ки он 23 май, Рӯзи ҷавонон мебошад. Таҷлили ҳамасолаи Рӯзи ҷавонони Тоҷикистон ва Соли ҷавонон на танҳо шодию хурсандӣ ва тарабу фараҳмандист, балки натиҷагирии кору пайкори ҷавонони кишвар дар ҷодаи бунёдкориҳо, ободонии ватан ва кӯмаку ҳамдастии гурӯҳҳо ва табақаҳои мухталифи насли ҷавон мебошад. Ба ин маънӣ, кишвари азизи соҳибистиқлоли мо, ки дар раванди татбиқи ислоҳоти сиёсиву иҷтимоӣ ва иқтисодию фарҳангӣ қарор дорад, ба донишу нерӯи созандаи ҷавонон умед бастааст, чунки ҷавонон дар шароити кунунӣ ба воқеияти сиёсӣ ва иқтисодиву иҷтимоии ҷаҳони муосир зудтар ва беҳтар ҳамоҳанг гардида, дар бунёди ҷомеаи шаҳрвандӣ саҳми ҳалкунанда гузошта метавонанд. Шумо дар ҷодаи илм низ то ҷое муваффақ ҳастед. Аз нигоҳи илм, аз нигоҳи таҳлилӣ бигирем, кадом ҷанбаи ин санаи хеле тақдирсоз омӯзанда аст ва барои насли имрӯз, махсусан ана ҳамин шабу рӯзи дар роҳи 25 соли паймуда, кадом ҷанбаҳояш ниҳоят барои сатҳи худшиносӣ насли наврасро баланд бардоштан боиси талқин аст? Ташаккури зиёд. Воқеан, вақте ки тамоми масъалаҳое, ки дар иҷлосия баррасӣ шуданд, имрӯз баъд аз 25 сол таҳлил мекунӣ, ба хулосае омадан мумкин аст, ки ин иҷлосия ду ҷанбаи муҳим ва мусбӣ барои рушди давлатдорӣ, барои устувор намудани қонунгузории кишвар барои мо шумо гузоштааст. Пеш аз ҳама, нафаре дар он лаҳзаҳо ба сари қудрат омад, раиси Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон гардид, ки тавонист миллати тоҷикро аз ҷанги шаҳрвандӣ бо гуфтору ҳидоятҳои худ берун барорад, аз вартаи нобудшавӣ наҷот диҳад. Ва ҷанбаи дуюми ин иҷлосия дар он аст, ки аввалин маротиба дар таърихи давлатдории тоҷик ҳангоми соҳибистиқлол гардидан заминаҳои конститутсионӣ барои рушди кишвар гузошта шуд ва худи Пешвои миллат дар баромади худ таъкид намуда буданд, ки шояд агар мо дар солҳои аввали ба даст овардани истиқлолияти давлат конститутсияи худро медоштем, мо ба ҷанги шаҳрвандӣ гирифтор намешудем. Яъне аввалан шахсияте пайдо шуд, ки тавонист мову шуморо дар роҳи сулҳу субот ҳидоят созад, ва баъдан қонунгузории кишвар, умуман асосҳои конститутсионӣ қабул гардид, ки мин баъд боиси бартараф кардани ҳама муноқишаҳо ва монеъҳои рушди давлатдории миллӣ гардид. Яке аз рукнҳои давлатдорӣ ин албатта мустаҳкам кардани иқтисодиёт аст. Мо медонем, ки иқтисодиёти мо дар ин солҳои ҷанги шаҳрвандӣ пурра рух ба харобӣ оварда буд. Ягон корхонае, ки пурра бо иқтидораш кор кунад, намонда буд. Ҳама талаю тороҷ шуда буданд ва албатта дар ин шароит бардоштани иқтисодиёт хеле ва хеле мушкил буд. Ва акнун сарвари давлат Баъд шумо медонед, ки президенти мамлакат ин ҳалли ин масъаларо меёфтанд. Як барномаи мушаххас бо ташаббуси худашон, бо ташаббуси мутахассисон коркард шуд, ки мо имрӯз меваҳои онро чашида истодем. Бубинед, ки дар ҳар як баромади сарвари давлат, ки дар паёмҳои он бештар инъикос меёбанд, ҳама сола дар паёмҳо бубинед, ки масъалаҳои нав ба нав гузошта мешаванд, масъалаҳое ки он масъалаҳое ки ҳал шудаанд, дар заминаи онҳо масъалаҳои нав. Бубинед, ки нишондиҳандаи пешравии иқтисодиёт ин маблағгузорист, буҷети давлат аст. Буҷети давлат 20 миллиард сомониро ташкил мекунад, ки ин ҳатто соли 17, соли 2017, ки ин нисбат ба соли 2016 аллакай 10% бештар аст. Ва аз ҳама муҳим, 55 фисади он барои неку аҳволи халқ, барои ҳалли масъалаҳои иҷтимоӣ равона шудааст. Зиёда аз нисфи буҷети давлат барои масъалаҳои иҷтимоӣ равона шудааст ва ин нишондиҳандаи он аст, ки давлат дар воқеъ давлати иҷтимоӣ аст. Он тарҳрезие ки шуда буд ва албатта он масъалаҳои стратегия гузошта буданд, амали онҳоро мо, иҷрои онҳоро сол то сол бештар эҳсос мекунем. Ва ҳазорҳо мисол овардан мумкин аст аз самтҳои гуногуни фаъолияти асосгузори сулҳу ваҳдат, президенти муҳтарами мо, ҳам соҳаи иқтисодиёт, иҷтимоиёт, фарҳанг, ба кадом соҳае ки нигоҳ накунем, дастовардҳо хеле ва хеле зиёданд ва инро эътироф ҳам карданд. Таърих гувоҳ аст, ки дар ҳамаи давру замон, дар лаҳзаҳои ҳассос ва сарнавиштсоз маҳз шахсиятҳои истисноӣ ва нерӯманду шуҷоъ масъулияти наҷоти ватан ва миллатро бар дӯши худ гирифтанд. Бубинед, яке аз масъалаҳои муҳиме, ки сарвари давлат ба миён гузошта шудааст, дар солҳои наздик ба ҷумҳурӣ, ба кишвари саноатӣ аграрӣ табдил, индустриявии аграрӣ табдил додани Тоҷикистон аст. Аз ҳама муҳим, барномаи рушди иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва фарҳангии мо, ки аз тарафи сарвари давлат тарҳрезӣ шудааст то соли 2030, ва мо боварии комил дорем, ки ин нақшаҳо албатта бар зиёд иҷро мегарданд. Боварии мо аз он бармеояд, ки халқ дар атрофи пешвои худ бисёр зич муттаҳид аст ва ин омили аз ҳама беҳтарин ваҳдати комиле, ки мо мегӯем, роҳи устувори комил дорем ва боварӣ дорем, ки дар солҳои наздик мо ба он ҳадафҳои стратегии худ хоҳем расид. Маҳз аз ин иҷлосия пешвои сиёсатмадору поквиҷдони мо ҷомаи номусу нанг дар тан баромада, тамоми нерӯи ҷисмонӣ ва ақлонии хешро дар роҳи истиқрори сулҳ масраф намуд. Давлати ҳазору садсолаи миллати соҳибтамаддунро ҷомаи сулҳу бунёдкорӣ пӯшонида, имрӯз ҳар фарди некбину соҳибхирадаш бо изҳори қаноатмандиву сарафрозӣ ба ӯ ҷомаи муҳаббату сипос ва санову садоқат мепӯшонанд. Ин санаи иқрорсози таърихиро бо 25 соли паймуда ҳар яки мо, сарфи назар аз мавқеи сиёсиву гурӯҳию нажодӣ, бояд ба таври ҳатмӣ арҷ гузорем. Фазлу хираду донишу фарҳанг бинои. Ватанро кардӣ озод, само он модареро, ки туро зод. Зи шӯру шар ватанро кардӣ озод, само он модареро, ки туро зод, само он модареро, ки туро зод. Дод шоҳеро ба миллат, фазли ӯ оламрас аст. Ин сарафрозӣ барои модари тоҷик бас аст.